наврӯз ҳамон аробакаш аст ки 20 сентябр дар маркази тиҷоратии Москва латту кӯб шуд ва тазоҳуроти муҳоҷирони норозиро барангехт. баъди ин тазоҳурот иддаe аз муҳоҷиронро дастгир карданд. баъзе аз аробакашҳо аз кор дар бозори Люблино маҳрум шуданд. сабаби латту кӯб шуданашро ӯ чунин шарҳ медиҳад. бор мегирифтам дигар кас бора бировард фикр кардам ки бори май баъд 800 сомон ҷа платиб мекард. чор мешока 100 рубл 800 рубл платиб мекард ки нафаҳмо гешид. ман фикр намекардам мезад. онҷа сразу пешам дарвозада дам пеш дарвоза ман фикр намекардам. ман гуфтам ки ам дарвозаи бозор мара мебарра ки онҷа дарам қафаси не я муш зад ва дигаришам зад ки уже ма ба нема ай пас пом зан ки ма галдим онҷа галдим ятта дам бари тарафи чап ме ятта зад шатақат баъдам ай пас сарм дар шатақат чихар ки онҷа сарм бад фургашт состояние ма онҷа гум баъдам дани дари бозор як 10-12 қадам бромам дар бозор онҷа бромам уже сарам фургашт онҷа шидам дилам шуридан гирифт онҷа галдим онҷа уже хидмат гум кардам беҳишидам. хабари латтукӯби наврӯз ва гӯё фавти ӯ падарашро бемор кард. наврӯз ба хотири рафъи нигаронии волидон ба Тоҷикистон омад. падару модарам намедонист. баъд амира фаҳмондам ки уже падарам маҷлис мера уҷа баъд мегӯянд ки фарзандам хел чихеле мега саломатишам хел омад соси чихел шид оварданаш мега фарзандам соза мегам хели гапай. баъд падари ман касали дил дорам камтан роҳат шид. баъд мара занг задам хеле гуфтан ки вақте ки он мисол ба падару модарам дидам бовар надоштам. ман дидам хеле бовар надоштам ки мисол ман сеҳат саломат ба хона бармегам пеш падару мадар. наврӯз аз тамоми ҳодисаҳое ки баъди латтукӯби ӯ дар маркази тиҷоратии Москва дар Люблино сар зад хабар надошт. ӯ иҷоза надошт бо худ телефон бигирад. дар иҷозат медиҳанд як 15 минут дар балниста ки ҳисоби сар мумкин аст бисёр гап зана бисёр ягон кас қатъ нигоҳ кунад мумкин аст ҳисоби сараш. наврӯз Зикиров 27 сол дорад ва баъди хатми синфи 9 ба муҳоҷират рафта дар фурӯшгоҳи Люблино кор кардааст. ӯ аробакашӣ мекунад ва моҳе беш аз 20 000 рубл даромад дорад. ҳамаи бародарои мешинасам ранг акав додар мисол дӯстшон медостм ранг бародаро нақшон медидам ягон шайхаи мисоли хали ақурат хеле ҷанг давон намедонам хай мисол каси мисол ҳамҷа кор мекунам мисол медонам феъл характери ман ранг якав додар мисол ҳурматшон мекунам. наврӯз мегӯяд бо вуҷуди табобат дар Москва ҳанӯз ҳам аз дарди сар азият мекашад. дар пайи ин моҷаро Тоҷикистон аз Русия талаб кард ки ин ҳодисаро одилона таҳқиқ карда гунаҳкоронро ҷазо диҳад. наврӯз ҳоло ноилоҷ ба кишваре баргаштанӣ аст ки барои 800 рубл таҳти мушту лагат қарор гирифт. ӯ мегӯяд агар дар Тоҷикистон ҷойи коре меёфт ҳаргиз дигар орзуи Москваро намекард. ранги давлати хмо мисол тинҷи озодона фир намекунад гашта